салом арз медорем ба ҳар яки шумо мухлисон ва ҳаводорони ҳамешагии барномаи матрица. Нахуст дар оси маркази барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гадҷетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянд ва барои истифода бурдан ба мо шумо пешниҳод месозанд. Дар студия Илҳом Бобоев. хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матрица ин ширкати T-Cell аст. Ширкати T-Cell барои муштариён басаи муфиди интернетии G+-ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайваст намудани басаи G+ ба шумо ду маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар басо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. Яъне ҳангоми пайваст намудани басаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод карда мешавад. Бо T-Cell бозам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица роботи ҷопонӣ метавонад гипсокартон часпонад. бозии момо дар WhatsApp эҳтиёт бошед. кори компютерро бо лайфхакҳои матрица метезонем. бо матрица меша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. дӯстони гиромӣ, ширкати Intel процессори Core i9 9900K-ро ки ба насли нуҳум тааллуқ дорад муаррифӣ намуд. беягон шубҳа истеҳсолкунандагон навгониро беҳтарин процессор барои бозӣ номид. дӯстон, пешвоз гиред, ширкати AK Technologies-ро бо лоиҳаи қатораи паррон. ғояи лоиҳаи Learningfly мусофиркашони ҳавоиро чун метро сода кардани аст. албатта барои мусофир душвор аст. аз ин истгоҳ ба он истгоҳ ё аз ин фурудгоҳ ба он фурудгоҳ, албатта ки барои ин ҳама вақти зиёд сарф мешавад. лоиҳаи нав бошад, имкон медиҳад то аз хона баромада ба қатор савор шавед ва ба дилхо мавзеи олам сафар намоед. шумо то фурудгоҳ бо замин ва аз он ҷо тариқи ҳавоӣ метавонед ба дилхо минтақаи олам сафар намуда бошед, албатта ки дар дохили як капсула. мехоҳед бештар аз олами хайтек огоҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкори ширкати T-Cell таъсис дода шудааст. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хайтек ҳамарӯза пешкашӣ шумо карда мешавад. хонед, лайк гузоред, шарҳ диҳед ва ба дӯстонатон равона созед. матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. ширкати Intel процессори Core i9 9900K-ро ки ба насли нуҳуми процессорҳои Intel Core тааллуқ дорад муаррифӣ намуд. беягон шубҳа истеҳсолкунанда навгониро беҳтарин процессор барои бозӣ номид. бозиҳои чунин интихоб карда шуданд ки натиҷааш назар ба Intel Core i7-8700K, Intel Core i7-8086K, Intel Core i9-9980XE Extreme Edition, Intel Core i9-9900X, AMD Ryzen 7-2700X, AMD Threadripper 2990WX ва AMD Threadripper 2950X баланд омад. системаи санҷанда инчунин аз сети кортаи NVIDIA GeForce GTX 1080Ti, хотираи муваффақияти 64 ГБ ва SSD Samsung 970 Pro бо гунҷоиши 1 ТБ иборат буд. компютерро системаи амалиётии Windows 10 идора мекард. назар ба процессорҳои насли гузашта, болоравии иқтидори процессор дар бозиҳо то 10%, дар танзимгария то праймер то 34%-ро ташкил дод. болоравии умумии система то 15% боло рафтааст. нархи процессорҳои Intel Core бошад вобаста ба i5-9600K, i7-9700K ва i9-9900K 262, 374 ва 488 долларро ташкил медиҳад. ояндаи мусофирҳо бешубҳа хеле шавқовар хоҳад буд. ба мо ҳатто барои парвозе аз як шаҳр ба шаҳри дигар ракетаҳоро ихтироъ мекунанд. агар шумо фикр кунед ки бо ин ғояҳои муҳандисон тамом шуд, хато мекунед. пешвоз гиред, ширкати AK Technologies-ро бо лоиҳаи қатораи паррон. ғояи лоиҳаи Learningfly мусофиркашонии ҳавоиро чун метро сода кардани аст. барои аз як мусофирбар ба дигараш ва истгоҳҳо
фурудгоҳҳо вақти зиёд меравад. лоиҳаи нав бошад имкон медиҳад то аз хонаатон баромада савор шавед ва ба дилхоҳ мавзеи дунё сафар кунед. шумо то фурудгоҳ ба замин ва идомаи сафар дар ҳаво ва ҳамаи ин дар як капсула. дар бозори аврупоӣ ширкати фаронсавии Aka Technologies бо Airbus, Renault ва Dassault ҳамкорӣ дорад. лоиҳаи Lincoln Fly дар намуди вагони тайёрӣ бо 162 ҷойи нишаст борбардории то 21 тонна дард шудааст. нахлиёти барранда бошад бо болҳояш ба тайёра монандӣ дорад. он метавонад дар як парвоз масофаи то 2200 километрро тай карда суръаташро то 980 км бар соат тез кунад. баландии парвоз бошад 12000 метрро ташкил медиҳад. мутаассифона онро мо дар наздикӣ намебинем. новбаста бар ин ғоя хело нигоҳи муосирест ба мусофирбарии ҳавоӣ. ногуфта намонад ки як нақлиёт аз хона то нуқтаи дилхоҳи дунё ҳазорҳо километр хело шавқоварам ҳаст. муҳандисони ҷопонӣ аз Институти миллии саноати муосир ва технологӣ робот гуманоиди HPR-5P-ро сохтаанд, ки метавонад ба девор гипсокартон часпонида онро маҳкам кунад. роботи HPR-5P дар асоси лоиҳаи Humanoid Robotics Project, ки ба масъалаҳои иҷтимоӣ бахшида шудааст, коркар карда шуд. часпонидани гипсокартон барои нишон додани тавоноии робот дар рӯзгор имтиҳон буд. қадди робот 182 сантиметр буда вазнаш 101 килограммро ташкил медиҳад. бо дасти то охир дароз карда шуда робот метавонад бори то 219 килограммро бардорад. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. имрӯз ман баҳри шумо якчанд лайфхакҳоро нишон медиҳам, ки худ аз онҳо истифода мебарам ва албатта барои тезонидани кори компютер ҳам дар бозӣ ва ҳам дар кор. ҳатман тамошо кунед. Начал тормозить компьютер. Иногда причина банальная пыль. Снимите крышку и посмотрите. Поможет обычная чистка воздухом. Сдуваем все с кулера на процессоре, видеокарте и всегда много пыли внутри блока питания. Продуем и это место. Кстати, ноутбуки тоже сосут пыль и начинают притормаживать из-за перегрева. Нужно повысить производительность компьютера в играх или вычислениях, дай компьютеру охладиться. Открой крышку, а лучше открой крышку и положи его на бок, чтобы нагретый воздух сразу уходил от корпуса. Надоело набирать текст руками? Подключи микрофон к компьютеру и набирай голосом. Простая программа в браузере Chrome без проблем распознает все, что вы говорите, и запишет это в виде текста. Осталось сохранить текст и порадоваться сэкономленному времени. Хочешь всегда контролировать, насколько загружен процессор и его температуру, установи специальные индикаторы в Tray. Я пользуюсь программой AIDA. Из всей кучи разных показателей я смотрю нагрузку на процессор и его температуру. Это помогает вовремя его остудить, когда я конвертирую видео. Выбирая для покупки жесткий диск, посмотрите на скорость вращения. 7200 оборотов в минуту – это то, что надо. Обороты выше, но диск стоит почти столько же. Вот пример. Посмотрите на скорости вращения дисков. А теперь на скорости передачи данных. Она существенно различается. Я уже давно пользуюсь только быстрыми дисками. Не хочешь уставать за компьютером? Поставь монитор правильно и на нужную высоту. Если подставка не регулируется, подложи толстую книгу.
правильно, когда сидишь с прямой спиной, а глаза на уровне верхней части экрана. Берегите свое здоровье и гоните прочь усталость. Выбирая блок питания, обратите внимание на модели с автоматическим регулированием скорости вращения вентилятора. Такой блок меньше шумит при обычной нагрузке на компьютер. Разница с обычным – наличие регулятора оборотов. Поверьте, это очень полезная штука. Если у вашей видеокарты есть отдельный выход HDMI, а компьютер в одной комнате с телевизором, подключите его к телеку кабелем, а вместо пульта используйте беспроводную мышь. Смотрите фильмы в крутом качестве, запуская их на телевизор прямо с компьютера, как делаю я. Качество картинки будет на высоте, а вы сэкономите на приставке. Момо ин намуди бозӣ қаблан ба бозиҳои машҳури Синикид ва Красный Саваб монанд буда сатҳи фидоёни худро бештар аз ҳисоби наврасону ҷавонон, ки хусусан аз WhatsApp истифода мебаранд, зиёд намудани аст. Ташвишовар он аст, ки оиди дастрас кардани бозии Момо дар Тоҷикистон тавассути Facebook иттилое пахш гардид. Ҳамкоронамон пайгири ин хабар мебошанд. ба гуфти муҳаққиқони соҳа, бозии Момо хатарнок буда бештар ба психологияи наврасон таъсири манфӣ мерасонад. Аз ин лиҳоз зери назорати доимӣ қарор додани фарзандон ва телефонҳои мобилии онҳо саривақтист. доир ба мавзӯи бозии хатарноки Момо дар шабакаҳои интернетӣ бисёр видеороликҳо омода шуданд ва аз рӯи иттилооти мавҷуда маълум мегардад, ки қаҳрамони бозии Момо дар худ симои лӯхтаки зиштсириштро таҷассум мекунад. ҳайати бошандагони гурӯҳи бозии хатарнок маҳз аз ин сурат истифода бурда аз рақами телефонии мансуб ба давлатҳои ҷопону Колумбия ва Мексика ба истифодабарандагони WhatsApp занг мезананд. аз рӯи нақли чанде аз шоҳидон, суҳбати Момо хеле тунд буда одамро барои иҷрои ҳар гуна амалҳои ба саломатӣ хатарнок водор месозад ва ҳангоми иҷро накардани супоришҳояш ба ҳаёти шахсии наврас таҳдид менамояд, ки ин албатта ба оқибати нохуш оварда мерасонад. пас чӣ бояд кард, ки дар шароити имрӯзӣ дастрасии озод доштан ба технологияи иттилоотии интернет наврасону ҷавононро аз ин хатари аср эмин нигоҳ дошт. аввал мо психологияи бачаро омода бояд кард ба ҳамин намуди бозӣ, ки ин бозӣ намешудагӣ. агар ту ҳамин бозӣ ва агар шавқ пайдо кунӣ, оянда ҳамин ҳодисаҳо шуданаш мумкин, мисолҳо овардан ҳам мумкин, ҳамихел шудааст, дар фалон ҷо ҳамихел ҳодиса шудааст. яъне ин бозӣ ҳамихел бозӣ аст, ки касро ба худкушӣ оварда расониданаш мумкин аст. умуман наврасо, вақте ки наврасо ба ҳамин гуна бозӣ дода мешаванд, синни соли наврасӣ ҳамихел синну сол аст, ки синни балоғатрасӣ мегӯем, синни бӯҳрон аст. агар кас ба як чиз одат кунад, агар хоҳ нохоҳ мехоҳад ҳамон корро иҷро кунад. мисол падару модар рад барои ҳамин корро кардан, ё ин ки вай очу биби рустӣ ҳам бошад иҷро мекунад. барои ҳамин мо бояд аввал фарзанди худро огаҳ кунем, ки гапои нағз, гапои нарм кеди, суханҳои сеҳрнок, ки мо бояд тавонем ба дили ӯ ба дили ӯ фаҳмонем, яъне ба психологияи ӯ фаҳмонем, ки ин нодуруст аст, роҳи рафтани ӯ ҳамин роҳаш нодуруст аст. агар вай вобаста шавад, агар баъд мушкил аст. дар замони муосир моро зарур аст, ки аз ҳар гуна таҳдидҳои ғоибона, ки тариқи шабакаҳои иҷтимоиву зангҳои байналхалқӣ амалӣ мешаванд, худ ва наздиконамонро эмин дорем. ҳамеша зиракиву ҳушёрӣ ва донишу малакаи худро такмил дода, равонан худро барои мубориза омода бояд кард, то мисли Момо бар ин бозиҳои хатарнок ба ҳаёти мо таҳдид накунад. дӯстони азиз, дар ҳаминҷо барномаи матриза ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед, ҳамаи маълумотро шумо метавонед танҳо дар медиапортали тирӯзбахши матрица, ки бо ҳамкории ширкати DCL таъсисода шудааст, тамошо намоед. бори дигар хотиррасон менамоем, ки ҳамкори барномаи матрица ин ширкати TCL аст. ширкати TCL баҳри муштариён басаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайваст намудани басаи G+ ба шумо ду маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад.
акнун трафики дар басо ба шубу рӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст намудани ба G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. бо тисел боз ҳам бештар интернети баландсурат. Нашри нави барномаи Матрисаро шумо метавонед танҳо пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам рови барномаи Илҳом Бобоев. то барномаи навбати хайр.